духтарако созед нағзаин саломатиё хубай магазини Victoria's Secret рафтестем. Бори нав овардаган баъд бо акция эълон кардаган духтаро. Марамат хостум аз берун навор гирифта шумода нишон дидем ки нуқтаи савдоро ба ҳазур ба осонӣ пайдо кунед. Ина бузури корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза мешава. ворид мегардем ряди магазинҳои шишагӣ 126 магазин борои новинкаи хушрӯ овардаган духтаро. баъд аксияҳои беҳтарин сар додаган. марамат биёен ё ки нависен доставкатон кунанд. инами ҳамаш бори навай духтаро. марҳамат. пинюару пижама ва такпӯшҳои фасон костюмчикҳои хушрӯ духтаро бисёр мепурсед. марҳамат эксклюзивни такпӯшҳои фасон пижамаҳои хушрӯ нижни билёи хушрӯ дар магазини Victoria's Secret борои новинка омадагиаш шумора интизорай. ина агар омада натонед нависен хичон дар ва как шумода доставка мекунанд. нигоҳ кунед беҳад хушрӯай пижамаҳои новинкашон пинюарҳои новинкашон тигриҳоям омадай пахтагиам омадагиай хулас чӣ моделе дар корайтона муслинам ҳаст. ҳама намуди пижамаву пинюар ё ки такпӯш аз нуқтаи савдои Victoria's Secret пайдо карда метавонед. бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазин. ина нигоҳ кунед имрӯз ҳамаша ман навор карда нишон додам пешниҳод кардам бодроен иҷода ҳам аксия ҳастай ҳам борои новинка ҳаст. хулас ҳама намуди комплекту дигар чизо омадагиай. муроҷиат кунен доставкатон мекунанд. агар ки хитон омада натонед нависен доставкатон мекунанд. интихоба бинед чӣ қадar бисёрай ҳам бори Турция ҳам бори Бишкек. марамат. ва духтаракоина бисёриё интизор буден ку четвёркора марҳамат дар магазини Victoria's Secret бо омад. и цветоша бинен и қахшрувай 4 тачи дора 100 сомон акция рафтестай 100 сомони бом қа расветкош фасона. ина нигоҳ кунед сери дора кабуд дора бардови дора хулас расветкои беҳад хушрӯ дора. нигоҳ кунед хала дора шортикча дора сарочки дора баъд бо бурук дора да ина бурукуш диден беҳад хушрӯ ҳамаи чизош хушрӯай фасонай расветкошам бисёрай. баъд муҳим он ки акция кати беҳад нархи хуб кати пешниҳод кардастиян 100 сомон. барои маълумоти бештар рақамашон ҳаст дар экран. бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазин айҷа. охи хушрӯгиира бинен духтаро чӣ хел халатои фасон омадаи Victoria's Secret да. марҳамат бори Бишкекай ҳам қафасончаи 10 та расветка дора. нигоҳ кунен ай туркияи 400 сомон ягон фарқият надора. и 200 сомон аз ин модел вайшам ҳастай тошкенчам аст леки Бишкек бо сифаташ зурай. марҳамат каседа дар корай 200 сомони почошон кати тайёрак беҳад хушрӯ 10 та расветка аз магазини Victoria's Secret метавонед харидорӣ кунед. касе омада наметавонад духтаро бинависен хичон доставкатон мекунанд. бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазин. размеро ҳамаш ҳаст духтаро. пушаймон намешинам қа хушрӯайра бинен остинакоша бинен охи сангчооша бинен аҷоибот. вайра бинен духтарои қа хушрӯчаян аҷоиб дилакои фасон омадаи пижамаҳои хушрӯ 100 сомон дар магазини Victoria's Secret. ина оригиналошай 100 сомони. марамат каседа дар корай метавонен биёен айпеш бо бинен хитон. агар омада натонед нависен остин дарозан диден хичон доставкатон мекунанд. диден фасониша ҳам бурук дорад ҳам анам хел остин дароз пижамаи хушрӯ. чанд намудуш ҳастай. ини намуд дил ҳастай и намуд ҳастай баданаи фасон ҳастай иша бинен чӣ хушрӯ ҳамаш 100 сомони духтаро размерора доранд. каседа дар корай бинависен дар ва как доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори корвон тарафи тиллобозор байни сеюму чорум дарвоза 126 магазин. магазини Victoria's Secret бори ҷада бисёрай духтаро бо биёен айпеш бинен маъқултон мешава. ва духтаракоира бинен ху чӣ хел хушрӯчаяй аҷоибот пижамаҳои фасони бамбук омадай дар магазини Victoria's Secret. нигоҳ кунен оригиналошай ё вишивкаян. диден сурат нестан вишивкаян чанд та расветкаи хушрӯ омадагай. нархошон 100 сомон. акция рафтестай 100 сомон. марамат размерош ҳаст бинависен бо шумода мефаҳмонанд. оз дигар цветошам нишон метавон бинен духтаро. ина сиё дора мана сафед дора бо инаи цвет кабуд
малини бишабинен хич хушруай духтаро ҳамаш 100 сомони успед кинен. Касе омада наметуна нависен чон дарава как шумода доставка мекунан. Бозори Корвон тарафи Тило бозор тарафи пажарка бахшиш духтаро байни 3-ум 4-ум дарвоза 126 магазин. Ира бинен беҳтарин модело бо нархи дастрас 100 сомон. халатои Истанбул омадаи духтарако нигоҳ кунед хушругиша вилюрои тоза турецки беҳад хушру Victoria's Secret нархошона 200 сомон кардагиян. Нигоҳ кунед дарози хушрай размеро ҳастай баъд материалш аҷоиботай шушта мепӯшен ҳичи намеша. Нигоҳ кунед аҷоиб фасонак нархшон 200 сомон. Марамат биёен иҷада вайш почадоршам аст. Ина почадоршам 200 сомон. Ира қадш калтатараю поча доранд. Мана 200 сомон беҳад фасонаи материалш бовар кунед духтаро маҳқултон мешава. Биёенай пеш бинед ё ки дархост кунед чон доставкатон мекунанд. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 126 магазин. Ира бинед материало хич хушрӯхташ маълумай бори качествени омаден бо муқоиса кунен бинен. Ира бинен пешакошам бо нигинча рафтагай. Ва ира бинен духтаро чихе боракои хушрӯ омадаи Victoria's Secret да анами пижамора ҳамаша акция кардагиян успед кунен духтаро 50 сомон ҳозик шудагишам нишон метиҳам 50 сомон ҳам қафасонакан. Мана нигоҳ кунен инам вай дора киртача дора диден дар розак пешаш тигмадор баъд бо брук дора брукшам хушрӯай материалшонам аҷоиба кайна. нигоҳ кунед бар роҳатак моллоима каседа дар корай метавонед нависен размеро ҳамаш ҳастай. нигоҳ кунед 50 сомон кадомша мегирен 50 сомони иглоша бинен чихе гулакои хушрӯ дора 50 сомон бори навай духтаро успед кунен. ина кадомеша мегирен 50 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 126 магазин. Магазини Victoria's Secret духтарако. ги пижамара бинен духтарако ҳам материалш фасонай маҳқултон мешава. нигоҳ кунед беҳад хушрӯай двойкаяй духтаро 70 сомон акция рафтестай дар магазини Victoria's Secret 70 сомони инаи бурукшай диден ҳам бурукуш бароҳатаки хушрӯай ҳам ина вайш кирташ пижамаи аҷоибот пешиш тигмадоракай аз и бо инаи гилшам ҳастай диден фасоне ҳаст ки духтаро 70 сомони каседа дар корай нависен дарава как доставкатон мекунанд ё ки биёнай пеш бинен. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза духтаро марамат 126 магазин. Магазини Victoria's Secret материалша бинен хич хушрӯайра аҷоиб будай материалш духтаро. ира бинен охи духтаро иқа хушрӯва ира бинен двойкаи фасони 350 сомона Victoria's Secret да нархошон акция кати 250 сомон шудагай. марҳамат и цветш аҷоиботай наворда наомадастай ана баъд бо ина расветкои дигаршам ҳастай 250 сомони кароткишам аста. Кароткишам ҳамин нархая. Мана кароткиш бо 200 сомонай дарозаш боша духтаро двойкара 250 сомон ки ҳама ҷода 350 сомон ин модело. марамат каседа дар корай метавонен магазини Victoria's Secret биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 126 магазин. омада натонен бинависен хичон шумода дарава как доставка мекунанд. ана двойка у мана двойка духтарако пушаймон намешавен ҳатман аз инами двойко харидорӣ кунен. акция рафтестай 250 сомона двойка дар Victoria's Secret 150 сомон шудагай. ина остин дарозшам омадагиай буркошон катиай баъд ана ина мудшам омадагиай бе остинакаш ҳам қафасонай охи духтаро буркошон катиян диден 150 сомон дигар цветошам ҳастай ҳам материалш бароҳатай ҳам хушрӯай пушаймон намешавен духтаро. ина сери дора сирх дора сафед дора ина намуд дора хулас 150 сомон акцияда. Бозори Корвон и цвечам хушрӯая сериш духтаро бинен ҳам остин дарозаш ҳастай ҳам остин калташ 250 кам намедодан ҳозир боша акцияда 150 сомон шудагай. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 126 магазин. Магазини Victoria's Secret духтаро марамат арӯсако пушаймон намешавен ҳатман аз анами намудо дархост кунен доставкатон мекунанд. ана баъд ино омадагиай комплектакои хушрӯ диден ҳамаи цветош омадай хеле комплекто бисёр доранд. ино ай чанд сома сар меша комплектатон? ай 100 сомон эксклюзивай да борои ё ина бо 50 сомашам доштиям духтаро. мана
ексклюзив дар кортон боша, ҳатман Victoria's Secret барои нижни билё биёен, маҳқултон мешава. Ира бинен, ира бинен, охи чиха хушрӯя духтарако. Марамат новинкаи фасона бинен духтарако дар Victoria's Secret ана мин намуд танис живатои хушрӯ омадая, костюмчикои фасон омадагай. Марҳамат ина касседа дар корай аз 200 сомон сар мешавад то 350 сомона. Ҳамине ки дар манекенай 350 сомашай, леки иҷода бо 200 сома доранд, 250 сома доранд, 300 сома доранд. Хулас бинависен шуна бо шумода суратоша мепартоянд ё ки биён ай пеш бинен харидорӣ кунен духтаро. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4 дарвозае 126 магазин. Яди магазинои шишагӣ. Мана беҳад ба якои хушрӯ доранд, нижни билёи фасон доранд.